барои чӣ бисёри занҳо дар компанияи Фаберлик пеш намераванд? Барое ки ба гапи ҳамсоя, дугона, хештабор, ба гапи дигарон гӯш меандозанд. Гапи ҳеҷ кара гӯш накунед. Зиндагии шумо дар дасти шумо ҳаст. Баъд ба худ боварӣ дошта бошед. Ягона хатогии калони шумо занҳои азиз ин ба худтон боварӣ надоред. Вақте ки шумо ба худтон боварӣ надоред, он шахсоне ки дар гирду атрофи шумоанд ба шумо низ бовар намекунанд, ҳамроҳи шумо кор намекунанд. шумо вақте ки кори компанияи Фаберлик медроед, фарқ надорад кадом коре ки медроед, сразу пул гуфта надроед. Аввал дроен, кора ёд гирен. маънои ҳама кора ёд гирен. Шумо куҷо кор омадед? Мақсад ҳовлӣ всё-равно хоҳӣ нахоҳӣ як ҳафта стажировка мерӣ. Компанияи Фаберликам то маъноша ки нафаҳмидед, заказ накунед. Дигарро ба кор даъват накунед, барои ки шумо ҳоли худтон ҳеҷро намедонед. бисёри шумо мегӯянд ки дар Фаберлик ман пеш нарафтам, Фаберлик барои ман набуда, дар Фаберлик банкрот шудам, ман айдаш намебурам. ин фикр ақидаи шумо ҳаст. қонуну қоидаи компанияи Фаберлик барои ҳама як хел аст. дугонам гуфт ин бизнес барои ту нест, хонаводамон гуфт ки ту айдаш намеброед, хештавор гуфт ки ин бизнес вообще барои ту нест, ту банкрот мешӣ. ҳеҷ кара гӯш накунед. дар зиндагии шумо як мушкилӣ мешавад, ягон кас барои шумо дасти ёрӣ дароз намекунад. замонаи шидагие ки бояд худат барои дигаргун кардани зиндагӣ, барои пешравии зиндагӣ талош кунед. фикр накунед ки боҳоз як матали дигар ёд гирифтагианд ки бо худододагон ситеза накун ки ро худо додааст. апа хоҳарои азизу меҳрубон, ҳамаи моро худованд як хел офаридагия, як хел ақл додагия. агар шумо кор кунед, шуморам айуда кор меброед. буд рӯзои аввале ки марам консултанту, ман очам директори компания, партнёри компания таваллуд шудагӣ нестам. буд рӯзоеш ки марам азоб кашидам, марам консултант будам, миннат накардам як каси дигара, гунаҳгор накардам компанияи Фаберлика, гунаҳгор накардам наставник. ман худам кор кунам, шумо кор кунед, марам метавонед бовар кунед. шахсе ки ҳамин кора действительно сахт бо қапа ёд бигирад, 3 моҳ достаточно директори компанияи Фаберлик мешавад. дар командаи ман ҳастанд мехоҳад синфҳои 7-8 мехонанд, директори компанияи Фаберлик шудагианд. 50-60 ҳазори рубл ойлид мегирад. лекин бо команда калонтар шудан ки гирифт, пулҳо зиёд шудан мегирад. барои ҳамин қадр муваффақият дар дасти шумост. хулоса кунам, буронед хушро гапои мара гӯш кунед, як бор нафаҳмиден, ду бор гӯш кунед, ду бор нафаҳмиден, се бор гӯш кунед, баъд ба кор доед, кор кунед.